хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. рӯз ба хайр ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи рейсҳои чартерӣ. Чхеле ки мо якчанд рӯз пеш як видео пешкаши ҳама тамошобинон карда будем ва дар он ҷо қайд кардем ки аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия барои баргардондани муҳоҷирони тоҷик рейсҳои чартерӣ то рӯзи 14 июл дар назар аст. яъне ки хушбахтона имрӯз аз сабаби зиёд муроҷиат кардани шаҳрвандони тоҷик ба сафоратхона ана ҳамин рейсҳои чартериро зиёдтар карданд. яъне ки то рӯзи 30 июла дар назар ай. бо қарори нави ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон то рӯзи 30 июли ана ҳамин соли равона рейсҳои чартерӣ аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия дар назар аст. ин ҳамаш ба сабаби ҳамаи бародаро ки мақсад рӯзҳои охир дар шаҳри Москва дар назди сафоратхона мардуми тоҷик бисёр ҷамъомадӣ кардану ҷамъ шиданд ва хостанд ки то ба ватан баргардонида шаванд. вале он рейсҳое ки дар нақша буд дар назар буд барои баргардондани ҳамон муроҷиаткунандаҳо кофӣ набуд. ба ҳамин хотир рейсҳоро зиёдтар карданд то рӯзи 30 июла то охири ана ҳамин моҳа иншааллоҳ ки рейсҳо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия мешава барои баргардондани муҳоҷирон. ба ҳамин хотир бародарои азиз, шумо бояд хитона номнавис кунед. як бори дига ба шумо қайд мекунем ки шахсое ки дуртар аз сафоратхона ҳузур дорен, қарор дорен, метавонен бо тавассути интернет хитона номнавис кунен, электронни почта хати, яъне ки ному фамилиятонро пешкаш кунен ва хитона дар қайд бимонен, то ки ба шумо занг бизананд, рӯзи омадантона огоҳ кунанд ва бигӯянд ки аз куҷо билет харидорӣ мекунед. ва мо ҳозир рейсҳоро мегӯем ки аз куҷо ба куҷоай ва дар ин рейсҳо низ Хужанд дохилай. чхеле ки пеш душанбе Москва душанбе буд, айни ҳол Хужандам дохил карданд. дар ҳамин бора бародаро бисёр савол медоданд ки чаро ба Хужанд низ парвозҳо намешава ва хушбахтона имрӯз Хужандам дар нақша гирифтагиан. ҳозир мо ба шумо мехонем. аз рӯзи 4 июли соли 2020 бо хатсайри душанбе Москва Хужанд ширкати Somon Air. рӯзи 7 июл бо хатсайри душанбе Москва Душанбе ширкати Somon Air. рӯзи 9 июл бо хатсайри душанбе Москва Душанбе ширкати Togic Air. рӯзи 11 июл бо хатсайри душанбе Москва Душанбе ширкати Somon Air. рӯзи 16 июл бо хатсайри душанбе Екатеринбург Душанбе хатсайри Togic Air. 18 июл бо хатсайри душанбе Новосибирск Душанбе ширкати Somon Air. 20 июл бо хатсайри душанбе Москва Душанбе ширкати Togic Air. 22 июл бо хатсайри душанбе Санкт-Петербург Душанбе ширкати Somon Air. 24 июл бо хатсайри душанбе Москва Душанбе ширкати Somon Air. 26 июл бо хатсайри душанбе Краснодар Душанбе ширкати Togic Air ва 28 июл бо хатсайри душанбе Москва Душанбе ширкати Togic Air ва 30 июл бо хатсайри душанбе Москва Душанбе бо хатсайри Togic Air. чхеле ки мо қайд кардем рӯзи 4 июл бо хатсайри душанбе Москва Хужанд парвоз мешава, яъне ки то рӯзи 30 анами қадар парвозҳо мешава ва як парвозаш ба Хужандай. ана ҳамин буд хабари имрӯзаи мо бародарои азиз ва мо як видеои дигар пешкаши ҳама карда будем ки то рӯзи 1 августа ворид шидан ба Федератсияи Россия барои шаҳрвандони хориҷӣ маънай. ана дар ҳамун видео мо парвозҳоро дар назар доштем ки Федератсияи Россия парвозҳои хориҷиро дигар қабул намекунад, яъне ғайри рейсҳои чартерӣ. ана ҳамин рейсҳои чартерие ки Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардагиа ба Федератсияи Россия, бародарои азиз, дар рейсҳои чартерӣ иҷоза дода мешавад. яъне мо аз он мавзӯъиро дар назар доштем ки рейсҳо пурра ҳоло то 1 августа кушода намешава ва Федератсияи Россия то 1 августа продлит кардагиа ки ягон чи аниқ нест нашуд полни кушода шудани анамун аэропортош ё ки границаҳош. танҳо рейсҳои чартерӣ иҷоза додагиан ҳаваян ба воситаи шаҳрномаи ҳар ду давлатҳо мешавад. инак бародарои азиз, дар канали юристиҷей обуна мешавем, барномаҳои нав, хабарои нав интизор мешавем. иншааллоҳ ки ҳамин хеле хабарои хуш
кӯшиш мекунем пешкаши шумо бигардонем ва ҳамаи ғарибое ки дар Россия қарор дорем ба ватан омадан мехоҳем, худованд соҳу саломат шуморо ба ватани азиз бар бигардонад. Ягон савол боша метавонед дар Instagram подписатсия кунед, саволҳои худтона ба ма равона бисозед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. ҳазору ҳама шахсое ки моро дастгирӣ мекунанд ва моро ҳамроҳӣ мекунанд. аз мо барномаҳои нав ва аз шумо дастгирӣ